салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман мисли ҳар вақта бо шумо авторин канал. Дар видеонавори имрӯза мо якчанд ба шумо мошинҳои фурӯширо дар навор мондем. Мошинҳои арзонам ҳастанд, мошинҳои қиматам ҳастанд. Бародаро, хоҳиш мекунам ки касе ки аввалан дар канали мо ҳастанд, ҳатман дар канал обуна шавед, калакончики каналро зер кунед, то ки якумин шида видеои моро тамошо кунед. ВАЗ 2107 соли барори 6 2011. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нави сӯзишвориш бензин ва газай. Коробка передачаш механикай. Объём мотораш 6 литрай. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 35,000 сомонаш гуфтасай. Бо савдо ҳам дора. Марҳамат занг бизанен бо маълумоти бештар хичон дастрас кунен. Номеро дар рӯи экран. Бо савдо ҳам дора. ВАЗ 21099 соли барори 6 2004. Объём мотораш 1.7 литрай. Бензини тоқай. Коробка передачаш механикай. Пробегаш 230,000 километрай. Гаштагиай 35,000 сомонаш гуфтасай. Бо савдо ҳам мешавад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Марҳамат занг бизанен бо маълумоти бештаре хичон дастрас кунен. ВАЗ 2101 соли барори 6 1972. Объём мотораш 1.6 литрай. Коробка передачаш механикай. Бензини тоқазадагиай. Дар ҳолати хуб қарор дорад. 5,000 сомонаш гуфтасай. Савдо надорад. Ҷои шидиш ҳамин қадар. Opel Vectra соли барори 6 1992. Коробкаш механикай. Бензини газай. Мотораш 1.6-ай. Дар ҳолати хубай. Пробегаш 222,000 километр гаштагиай. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Марҳамат занг бизанем бо савдо кунед. Daewoo Nexi соли барори 6 1996. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотораш 1.6 бензини газай. Механикай. Пробегаш 222,000 километр гаштагиай. 10,000 сомонаш гуфтасай. Бо савдо ҳам мешавад. Ҳуҷҷат надора. Бучидагиай. Пусидагӣ нест. Марҳамат бо занг бизанен бо маълумоти бештаре хичон дастрас кунед. 10,000 бо савдо ҳам дора. Марҳамат занг бизанен. Daewoo Nexi соли барори 6 1995. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Объём мотораш 1.6 литрай. Сӯзишвориш бензин ва газай. Коробка передачаш механикай. Пробегаш 160,000 километр гаштагиай. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 12,000 сомонай. Бо рубли ҳозира 35,000 рубл мешавад. Марҳамат занг занен бо савдо кунен. Lada Priora соли барори 6 2007. Объём мотораш 1.6 литрай. Сӯзишвориш бензини тоқай. Коробка передачаш механикай. Пробегаш 100,000 километрай. Дар ҳолати хуб қарор дорад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Марҳамат занг занен бо маълумоти бештаре хичон дастрас кунен. 25,000 сомонай. Бо савдо ҳам мешавад. Мошин 100% ба Opel-ам алиш мешидай. Opel қатӣ. ВАЗ 2110 соли барори 6 2004. Объём мотораш 1.6 литрай. Коробкаш механикай.
сӯзишвориш танҳо бензинай дар ҳолати хуб қарор дорад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар 10,000 сомонай бо рубли ҳозира 82,000 рубл мешавад. Бо савдо ҳам мешавад. номеро дар рӯи экран. Марҳамат занг занед бо маълумоти бештаре хичон дастрас кунед. Бо савдо ҳам дорад. ВАЗ 2106 соли бароршаш 1978. Объёми мотораш 0,6 литрай. Бензини холияй. Коробка передачаш механикай дар ҳолати хуб қарор дорад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рашт 6000 сомонай бо рубли ҳозира 49000 рубл мешавад. Бо савдо ҳам мешавад. Документош тамом шидай ба ҳами суме ки дорад бо мекадай. Opel Astra F мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Коробкаш механикай. 1.6 объёмаш. Соли бароршаш 1996. Бензин ва газай. Пробеги 635,000ай. 28,000 сомонаш гуфтесай. Бо савдо ҳам дорад. 230,000 рубл мешавад. номеро дар рӯи экран. Марҳамат занг занед бо маълумоти бештаре хичон дастрас кунед. ВАЗ 2112 соли бароршаш 2007. Объёми мотораш 1.6 литрай. Бензини холияй. Коробка передачаш механикай. Пробегаш 37,000 километр гаштагай. Дар ҳолати хуб қарор дорад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 22,000 сомонай бо савдо ҳам дорад. Марҳамат занг бизанед бо маълумоти бештаре хичон